дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти Суғд ҷамъоварии ҳосили пахта идома дошта, бино ба маълумоти фаврии рафти пахтасупорӣ, аҳли хоҷагидорони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҷамъоварии 15601 тонна пахта аз аввали мавсим, ки он баробари 81.3% дурнамои истеҳсоли пахта аст, дар марраи аввали истеҳсоли пахта қарор доранд ва ноҳияҳои Ашт, Спита, Мен, Ҷаббор, Расулов то ин марҳила аз 72 то 74% нақшаи солона пахта истеҳсол намуданд. Аммо пахтакорони ноҳияҳои Кони Бодом, Маст, Чоҳзафарободро мебояд ки аз ин рӯзҳои боқимондаи тирамоҳӣ самаранок истифода намуда рафти чиниши ҳосили мавҷударо вусъат бахшанд, зеро пахта ҳамчун ашёи хоми саноатӣ дар рушди иқтисоди миллӣ соҳаи саноати сабук аҳамияти муҳим дорад ва дар ин радиф фаъолияти дурусту воқеии коргоҳу корхонаҳои пахтатозакунӣ низ аз омилҳои мусоидат ба рушди пахтакориву истеҳсоли пахта аст. рӯзҳои охир аҳли кишоварзони ноҳияи Ҷаббор Расулов тибқи нишондиҳандаҳои пахтасупорӣ нисбатан ҷараёни чинишро суст намуданд ва новобаста аз ин азму кӯшишҳо барои таъмини дурнамои солонаи истеҳсоли пахта доранд. Бояд 12505 тонна бо истеҳсоли пахтаро таъмин намоем ва аллакай хоҷигиҳои пешқадам аз ҳар як гектар ба миқдори 40 сентнер, 45 то 50 сентнери ҳосил гирифта истоданд. Албатта ин ҳам бошад бо дастури супориши муҳтарам раиси вилоят, ки дар сафарҳои коришон сари вақт ба ноҳия сафар карда истода дастури супоришҳои худро ба деҳқонон доданд ва натиҷа он буд, ки имрӯзҳо нисбат ба соли гузашта зиёда аз 3000 тонна дар ноҳия пахта ҷамъоварӣ карда шудааст. Он миқдоре ки пахтаи ҷамъоварӣ кардем дар 3 корхонаи коркарди пахтатозакунӣ ворид карда шудааст, умуман берун набаромадааст ва ба ҳамагон маълум аст, ки имсол нархи хариди пахта ҳам ниҳоят хуб мебошад. Ба ҳар як килограмми пахтаи чидашудаи деҳқон корхонаҳои коркард 11 сомону 40 дирам, 11 сомону 50 дирами маблағгузорӣ карда истоданд ва имсол кишоварзони ноҳия умуман гуфтан мумкин аст, ки деҳқонони пахтакор ниҳоят аз ин хушҳол мебошанд. то санаи 15 октябр пахтакорони ноҳияи Ҷаббор Расулов 8819 тонна ва дар як рӯз 261.4 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд, ки он баробари 70.4% нақшаи солонаи истеҳсоли пахта мебошад. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов 3 коргоҳу ҷамъиятҳои пахтатозакунӣ, ҷамъиятҳои дорои маҳсулоташ маҳдуди Тиллои сафед, Органикян ва Сорбонагро ба хоҷагидорон хизмат мерасонанд. طبق اطلاع تا امروز به جمعیت دارای محصولات محدودی سوربون اگرو خواجگیداران 2036 تن پخته خام وارد نمودند که از آن 2016 تن پخته تازه قبول کرده شده است. یعنی نشان دهنده های نمناکی از 9 تا 9.5% و غژناکی 3% را تشکیل داده است. از 2016 تن با کار کرده تا 1000 تن پخته 350 تن نخ صاف استحصال گردیده است و برآمد نخ به حساب میانه 36% را در بر میگیرد. جمعیت دارای محصولاتش محدود طلای سفید تا سنه 14 اکتبر 2000 تن و 951 کیلوگرم پخته را قبول نموده از آن 1500 تن را از کارکرد برآورده است و برآمد نخ به حساب میانه 35% بوده. 1 کیلوگرم پخته خام را از خواجگیداران در همین شبانه روز با نرخ 1 سوم و 20 درم تا 1 سوم و 50 درم خریداری نموده ایستادند. جمعیت بنا به مبلغ‌های سرمایه‌ای که در اساس شرطنامه به خواجگیداران پرداخت نموده است، قبول 5000 تن پخته را پیش بینی نموده است. جمعیت دارای محصولاتش محدودی ارگانیک یان باشد تا امروز 3000 تن و 897 از 1645 کیلوگرم پخته خام وارد نموده. از آن 3000 تن و 832 از 1313 کیلوگرم پخته تازه و از کارکرد 800 تن پخته 288 تن نخ صاف استحصال نموده است که برآمد نخ به حساب میانه 34.5% را تشکیل می‌دهد. جمعیت موسم امسال قبول 5000 تن پخته را نقشه دارد. طبق دورنما و برنامه رشد ساحه پختکاری و توسعه و تجربه ها با استفاده از نوع و نمودهای حاصلناکی و رپرودوکسیونشان بلند تخمی باید حاصلناکی میانه از استحصال پخته در شهر و ناحیه‌های پختکاری ولایت سوخت
то ба накам аз 30 сентнери таъмин гардад ва дар ин самт таваҷҷӯҳ бештар ба дастгирии корхонаҳои ватании соҳаи саноати сабук бояд дода шавад. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов марҳилаи ғундоштани ҳосили сабзавот, мевагиҳҳо фаро расида. аз сабзӣ, карам, шолӣ ва анвои маҳсулоти кишоварзӣ ҳосили фаровон мегиранд. дар хоҷагиҳову заминҳои президентӣ ва аҳолӣ дар рави шолӣ маккабароидон вусъат гирифтааст.